парвозҳои ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр, ки дар масири Душанбе Хоруғ, Душанбе ва Душанбе Кӯлоб, Душанбе оғоз гардида буд, ҳабактун дар асоси хатсайри нақшавӣ санаи 24 январи соли 2025 дубора пас аз 10 сол боз парвозҳои нави дохилии худро ба самти Душанбе, Панҷакен, Душанбе ба роҳ монда ба мусофирону сайёҳони дохиливу хориҷӣ хизматрасонӣ мекунад. Маврид ба зикр аст, ки парвозҳо дар як ҳафта се маротибагӣ ба шаҳрҳои Кӯлоб, Хоруғ ва Панҷакент амалӣ карда мешаванд. Парвозҳои ҳавоӣ дар масири Душанбе Хоруғ, Душанбе, Душанбе Кӯлоб, Душанбе ва Душанбе Панҷакен, Душанбе дар асоси дастуру супоришҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мусоидати агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Эйр барқарор карда шуданд. Дар ин замина ҳар ҳафта тавассути ҳавопаймоии Ан-28 сокинону меҳмонон ва сайёҳони дохиливу хориҷӣ имкон доранд дар вақтҳои муайян бо имконоти хуби хизматрасониҳо ба сафар бароянд. воқеан имрӯз барои мардуми сарбаланди шаҳру деҳоти Панҷакен боиси ифтихор ва сарфаровардист, ки нахустин хатсайри ҳавоии Душанбеи Панҷакен ташкил ва баргузор карда шуд, ки хушбахтона имрӯз аввалин парвоз буд, ки мардуми мо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса пешвоз гирифтанд. боиси тазаккур аст, ки хатсайри Душанбеи Панҷакен пас аз 10 сол барқарор гардид ва ин дар самти пешравиҳои иқтисодии иҷтимоӣ алахусус сайёҳон, ки ба шаҳри Бостонии мо зиёд меоянд, хело ҳам мусоидтар аст. маврид ба ёдоварист, ки шурӯъ аз 3 октябри соли 2024 аввалин хатти парвози Душанбе Хоруғ, Душанбе ва санаи 15 январи соли 2025 пас аз 34 сол хатсайри Душанбе Кӯлоб, Душанбе оғоз гардида, санаи 24 январи соли ҷорӣ пас аз 10 сол аввалин хатсайри Душанбе Панҷакен, Душанбе аз ширкати ватании Тоҷик Эйр бо муваффақият парвоз анҷом дод. мо бисёр шод ҳастем, ки парвозҳои доимӣ дубора барқарор гардид. ҳозир сафари мо аз Душанбе ба шаҳри Панҷакен ҳозир шудем, ки 38 дақиқа парвоз идома дод. бояд гуфт, давомнокии парвоз аз Душанбе ба шаҳри Панҷакен на кам аз 40 дақиқаро ташкил дод. маврид ба зикр аст, ки ҳавопаймоии Ан-28 имкони интиқоли 17 мусофирро дорад. ман аз тарафи Самарқанд ба самти Душанбе омада истода будам бо такси. фаҳмидам, ки хатсари нав кушода шудиян. ҷудо хурсанд шудам. ҳоло мо аз самти Панҷакен ба самти Душанбе парвоз дорем. ман ҳамчун яке аз сокинони шаҳри Панҷакен бисёр ҳам хушбахт аз он ҳастам, ки дар ин рӯзи тарихӣ шоҳид гаштам ва дар ин ҷо ҳузур дорам, чунки ин парвоз барои мардуми шаҳри Панҷакен, барои меҳмонон, барои соҳибкорон имкониятҳои бисёр ҳам фароҳамро вуҷуд меорад. ҳозир парвоз доштем, нахустин парвози мо аз самти Панҷакен ба мана пойтахт омадем. ин як иқдоми хуб буд, ки дар оянда мехоҳем, ки ҳамин ба дигар ноҳияҳо ҳам парвоз дошта бошем. мо ташаккури зиёд мегӯем аз ҷаноби олӣ, аз пешвои миллат, аз президентамон, ки мана ҳамин хатсайро оғоз карданд. авиатсияи граждании назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Эйр тасмим гирифтанд, ки дар рӯзҳои наздик боз парвозҳои маҳаллиро дар масири Душанбе Рашт, Душанбе Лахш, Душанбе Кӯлоб, Душанбе Панҷакент, Душанбе Ишкошим, Душанбе Ванҷ, Душанбе Рӯшон ва Душанбе Айнӣ, ки қаблан анҷом дода мешуданд, бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда барқарор намоянд. ҳамзамон бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда парвозҳои байналмилалӣ низ барқарор шуда хизматрасониҳои ҳавоӣ боз ҳам фаъол карда мешаванд. Наҷибуллои Ҳомиҷон, идораи барномаҳои таҳлилии радиои Тоҷикистон.